ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. айни замон қарор дорем дар поёни корвон. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф дарвозаи шаҳри Душанбе мешавад ва болотар равем корвон мешавад дӯстони азиз. ва дар ин ҷо бошад пости Чимтепа, болотар равем раҳи Душанбе бохтар мешавад. Хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. дӯстони азиз, марҳамат, худи бинои истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинен махозаи хӯрокворӣ, дорухона, атриёт, ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона мебошад. бари дом мебошад дӯстони азиз. ворид мешавем ба подъезд. ба цоколни этаж мефурем тамошобинони гиромӣ, лекин аз қафои дом якум ошёна мешавад. Дар як лесничи площадка ҳамагӣ ду хона ҳаст дӯстони азиз. Марҳамат, якум хона ва дуюм хона. Хонаи имрӯзамон мана ҳамин хона мебошад дӯстони азиз. ва боз як чизро хотиррасон карданием дӯстони гиромӣ. ин цоколни этаж проекти Туркияй, яъне ки ба ҳазур трезаҳои калон дорад тамошобинони гиромӣ. Аз қафои дом якум ошёна мебошад. Трезаҳои калон дорад ва худи дом. тамошобинони гиромӣ, решётка мондагиянд, мардум зиндагӣ доранд домда. доми тайёра, техпаспортам ҳастак. марҳамат мегузарем ба хона. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, се хонага бо масоҳати 96 метри квадратӣ дар цоколни этаж дӯстони азиз. цоколни этаж, лекин аз қафои бино якум ошёна ҳисоб мешавад. патолокош 3.2 метрӣ мебошад дӯстони азиз. бинояд патолокош калон аст ва хона пад абой тайёра фақат медорен. абойша мечаспонен, полошам таъмир мекунен. тамом дӯстони азиз, медорenu зиндагӣ мекунен. набор мона ҳатман то охира тамошо кунен. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. нархи хона бениҳоят арзон аст дӯстони азиз. марҳамат, инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, сеюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳамом дӯстони азиз. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқомати тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем, аз қафои бино якум ошёна ба ҳисоб меравад ва панҷараам дорад. монтажҳои барқ ҳамаш кардагиа дӯстони азиз. хона пад абои тайёрай, патолокошам ҳамаш таъмир кардагиа дӯстони азиз. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, як ҳуҷраи калон аст дӯстони азиз. мабудо агар дар набор майда тобад, дар ҳақиқат бениҳоят калон мебошад. меҳмонхона ҳаст. инҷо ошхона дӯстони азиз. инҷо охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аҳамияте чӣ қадар патолокҳои хона баланд мебошанд. ва инҷо ҳоҷатхона ва ҳамом дӯстони азиз. системаи вентилятсия ҳаст. ҳоҷатхона бо ҳамон ба пурраги таъмир кардагиа дӯстони азиз. фақат смеси тира мемонену ва ҳамин худи ҳоҷатхона мечаспонем. тамом дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки дар таги ҳоҷатхона бо ҳамон махсус ҷои холиам ҳаст барои чиз монем. ва дар коридорам боз махсус як дарча ҳаст. дар инҷо ҷои холӣ мебошад. инҷо таги ошхона ҳаст дӯстони азиз. як мини таххонаи хона мебошад. дар
اینجا با 1000 метрین чизотон намонед дӯстони азиз. нархи хона бошад ҳамагӣ 270,000 сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед дӯстони азиз. нархи хона срочни мебошад, барои ҳамин арзон аст дӯстони азиз. 1 метри квадратиш тақрибан 270-250 доллари меғалтад. барои ҳамин фурсатро аз даст натиҳин. хонаи фурӯшӣ бо нархи арзон ва маслиҳаташам калон аст. сехонагаи полноценнияй пад абои таъмир кардагиай. аксарияти кори таъмирш аллакай кардагиай дӯстони азиз. фақат абой мечаспонен, полая таъмир мекунен, тамом дӯстони азиз. ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед дӯстони азиз. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.